Салом алейкум ашари левакан сарбани пешина мардими шариф тоҷикистон. Ди 3 минута видео барои тарафдорои фарзанди Каромат Шарипов дар рӯи экран дидесед. Ман ира трусуш мегӯм. Мегӯянд ки Исоқов Айюб видеотаро далит кард. Мегӯянд ки Исоқов Айюб и одама намешиноси ки ай. Мегӯянд ки Исоқов Айюб айдур гап назан. Якмаш ягон видео далит намешавад. Димаш ман медонам и одам ки ай. Хша лидер ҳисоб мекунад, но ман ба ном лидераш мегӯм. Агар и ба ном лидер бошад, Исоқов Айюб нағз мебинад. Ба ном лидерора истифода бурдан. Ранги Муҳиддини Кабирӣ, Муҳаммад Иқбол, Ҳусейн Ашур, кругша истифода мебаранд. Ва сеюм, Исоқов Айюб айдур гап назадеса. Ҳамаат медонед ки 100% дар ходи ман именно аз территорияи Российской Федерации аст. Насиб боша як 2 ҳафта пас ман онҷо мешавам. Айдури самолет видеобарошенӣ мекунам. Исоқов Айюб ҳеҷ вақт айта юбка гапзагӣ нест. Ранги шумо ба ном мухолифу, ба ном муҷоҳиду, ба ном блогер. Ай пеш хати ман гап занед, ай пеш. Айта юбка медоред, баъд видеобарошенӣ мекунед, баъд занг мезанед. И одам барои ман никто, як трус одам айт нахо. Ай сабурӣ битарсӣ, нахо. Аз номи мардими тоҷик гап задагӣ аст. Ки ман бояд бигӯям ҳақиқата гап занам. Чӣ ба намебурад гап зана ҳақиқата? Чӣ ба? Ай пеш хати ман гап занед, ай пеш. Айта юбка не ранги Муҳиддини Кабирӣ. Ай пеш хати ман гап занед. Ман тари лидера бо мегӯм. Кругша истифода мебарам. Ба фикрам шумо мара фаҳмидед. Ҳама одамое ки занг мезанед, тарафдориш мекунед, одами хуб ай. Як трус одам ай, трус. Номаш Трусбек. Беномус одам. Ай пеш хати ман гап занед, ай пеш. Не ки ба телефон, не ки через YouTube. Фикрам мара фаҳмидед, тарафдорои фарзанди Каромат Шарипов. Хша лидер ҳисоб мекунам. Ман тагдаи тари лидерора ранги бачаи Каромат Шарипов бо мегӯм. Бояд ман истифодаш барам. Хорошо? Ай пеш хати ман гап занед. Айта юбка гап назанед. Ман бад мебинам. Шумо фоҳишаед. Ҳанамо одамое ки тарафдорӣ мекунед, именно як труса. худтон бидонед ки фоҳишара чӣ хел истифода мебаранд. Анам хел ман шуморо истифода мебарам. Точка. Мара фаҳмидед. Именно ман аз дуруни самолет видеобарошенӣ мекунам. Именно барои шумо, тарафдорои бачаи Каромат Шарипов. Ман ба ҳар як суханам ҷавоб медам. Тарафдорои бачаи Каромат Шарипов. Ба фикри мара хушвақ фаҳмидед. Трусо. Труса дастгирӣ мекунам. Террориста дастгирӣ мекунам. Проститутка дастгирӣ мекунам. Маълум аст шумо кира дастгирӣ кисед. Якҷаҳон ташаккур ҳамватанони азиз.